съемочной группе сообщили на российско-казахстанской границе. Напомню, открылась она сегодня. Теперь пересечь границу жители Омска могут и на машине, и на автобусе. Это связано с улучшением эпидемиологической ситуации. Подробнее Алексей Григорьев. Салом алейкум ба кулли тамошобинон ва ба ҳар як нафаре ки видеои моро алҳол тамошо кардаед. Бардора по ховарои азиз, имрӯз бениҳоят як хабари хуб дорам барои ҳар яктатон. Ҳар як нафаре ки яъне ки документош камбудӣ дошт, граница пересекат мекард ё ки дигар амхел камбудиё. Ва имрӯз уже аллакай яъне ки Россия ва Қазоқистон хеле ки медонен границаша кушода кардагие. Уже аллакай 11 апрел яъне ки фармон баромад ки граница байни Қазоқистон ва Россия кушода шуд. яъне ки шумо метавонед ки ба ҳазур граница масалан пересекат кунед Қазоқистон худаш. Дигар шаҳрҳо дигар лозим намешавад бародарои азиз. Ва ҳозир уже аллакай дар новус яъне ки хабар додан ки уже граница кушода шуд, метавонед ки шумо ба мошин граница пересекат кунед. Ва ҳамин хотир бо мо кӯшиш мекунем чӣ қадаре ки метавонем информация пурраша пешниҳоди ҳар яктаи шумо карда мегирем. яъне ки чӣ қадар навигари шидан гирифт обязательно ки мо яъне ки видео мекунем пешниҳоди ҳар яктаи шумо мекунем бародари азиз. Лекин алҳол шояд саволо шавад ки Тоҷикистон рафта мешавад ба мошин ё ки не. Бародари азиз, ма дар ин бора ҳозираша ҳечи гуфта наметавонам. танҳо ҳамин қадар информация яъне ки эълон кардагиам ки уже дрони Қазоқистон худаш ва Россия уже мешавад ки яъне границааш ҳуиштаги рафту омад кунад. Ба мошин набошад масалан рафту омад. ин яъне ки хабари хубе ки шумо медонед Қазоқистон ва бо мебуред яъне ки граница пересекат мекунед. шарт нест ки шумо дигар ҷойҳо яъне ки дигар шаҳрҳо пересекат яъне ки граница бигзаред мегӯем бародари азиз. ба ҳамин хотир бовар дорам ки хабари хуб бениҳоят барои ҳар яктаи шуморо важне ва хоҳиш мекунем видеоро дастгирӣ кунем, поделиса кунем ба нафароне ки намедонистанд яъне ки дигар шаҳрҳо пересекат мекардан граница. обязательно ки видео дастраси ҳамвор шава ва шояд ки ҳамин видеои мо як камтара кам боша барои бародаро ва похӯҳарои азиз яъне ки коршона осонтар бигардонад. ба ҳамин хотир бародари азиз ва похӯҳарои азиз кӯшиш кардем ки видео барои ҷои кор шава. уже аллакай мо дар пешниҳод кардан корҳо ва корҳое ки шабашка мешавад рӯзона ё ки дастрош намешавад, мо обязательно дар телеграм канал мепартем. ссилкаи телеграм канал дар комментария якум видео яъне ки ҳамин видеое ки дидем дар якум комментария закрепӣ чӣ мекунем. шумо зер мекунем болои зилкада автоматически мерем рост ба канал бародарои азиз. ба ҳамин хотир хоҳиш мекунем кадомеда ки кор мешава ё ки бисёри баъд шумо ҷавобгӯ нашен. бисёри информатсиё ва бениҳоят чизое ҳаста ки мо дар ютуб ворид чона мекунем ва дар телеграм канал мешавад. рӯзона яъне ки видеоҳое ки ҳаррӯза дастирошни кор мебурам ворид мекунем. бисёриҳо ҷои квартира яъне ки ҷои хов надоранд ё ки хеле дастирош дар кор мешавад ҷои хуб. бениҳоят чизои хубе дар телеграм канали мо хайр бидроихтон интерес мекунем, баъд мефаҳмем ки чизои яъне ки полезни доштаги информатсиёе ки шумо да масалан мо алҳол вовреме гуфта наметавонем дар ютуб мон пешакӣ телеграм канал монда воридиш мекунем, баъдан дар ютуб мебурем, барое ки уҷа осонтар биназар ба ютуб мода то монтаж мекунем дигар мо дар уҷа прямо мефаҳмем ҳамаша. мо хоҳиш фаромӯш намекунем видеоро дастгирӣ мекунем, поделиса мекунем ва агар ягон навигари шид ай тарафи граница ва ягон информация навшид, обязательно мо пешниҳоди ҳар яктаи шумо мекунем. зинда сарбаланд бошед. интизор шавем видеои ояндара. хайр.